ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ютуб канали мо Насим Тиҷа. Дӯстон, подписчикон зиндаву сарбаланд бошед. Ҳазор раҳмат калом барои дастгиятон. Дар навори имрӯза шерона ана 11 та мошинҳои фурӯшӣ дорем. Баъри шумо имрӯз пешкаш мекунем. Агар шуморо инчунин дӯстон мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ ягон маҳсулот, ягон техникаву аппарат барои реклама кардан, барои фурӯхтан дӯстон доштагӣ бошед, дар ватсаи ман 911 32 43 44 суратҳоҷа қати маълумотҳои пурра дар ватсап, имо, телеграм, ҳама чиз хулас дар ҳамин номер дӯстон дорем. роҳи кунем дар навори оянда ҳаракат мекунем, реклама карда фурӯхт намедиҳем. Навора дӯстони азиз бо диққат то охир тамошо кунед. Беҳтарин навоиштагӣ. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстон. Ба ҳаматон тамошобино фародар хоҳон ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим Тиҷа. Аввалин шуда дар ин канал, яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Силкаи телеграм канал дар таги комментария закрибид шудааст. Ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. Мақсад ки наворҳорам дар ӯ канал мепартоем. Раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, аз тарафи подписчико якта Opel Vectra овардагиян, яъне ки роҳӣ кардагиян беҳтарин мошин, кузоваш гуфтагия бениҳоят тоза. Vectra A кузов седан, соли баромадаш 1995 сол мебошад. Мотор объем 1.6, коробкаш механик, сӯзишворияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат дӯстон, гуфтагӣ ки ба гарантияш ягон рӯз задагии пусудагӣ умуман надорад. кузоваш тоза, 4 та баллони пачка дорад. 1 сола пурра ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ тайёр аст. Мотор, коробка, ходовой соз, чашкиёш варид надоранд. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмонҷомӣ. Нархи мошин дӯстон 45 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. Марамат занг бизанед. дӯстони азиз, дуюмин мошини фурӯшиамо Daewoo Nexi мебошад. соли баромадаш 1995 сол. объем мотор 1.6, коробкаш механикаи, сӯзишворияш газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. кузоваш тоза, краскаш сервисни, мотор, коробка, ходовой соз. 1 сола ҳуҷҷат дорад. ширина утилизатсия кардагӣ тайёр аст. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархи мошин 21 000 сомонаш мега. харидори аниқ бошӣ, иншоалло боз гуфтагӣ ки муомила мешавад дар назди ҳамин Nexi гуфтагия ширинар. 21 та мотор, коробка, ходовой, гарантияш қадим мошин бе ягон камбудия қати устод биё мошина проверка кун. иншоалло ки беҳтарин мошинчай дар рақамҳои 1237 ватсап дора, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Lexus IS ҳастай, соли баромадаш 2007 сол. мотор объем 2.5, коробка передачаш автоматик, сӯзишворияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошина дӯстон гуфтагӣ ки хулоса дар беҳтарин ҳолат, ягон камбудӣ ва расход надорад. 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр. чашки пашки ягон рӯз варид надорад. ҳама ҷо заводской аз қичанд. қарор дорад ин мошин дар тарафи Варачилобод. нархи мошин 88 000 сомонаш мега. харидори аниқ бошӣ, боз савдо мешавад. марамат дӯстон, дар рақамҳои 206 14 44 41 қадам метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дигари эълони мо дӯстони азиз Landwind ҳастай. Landwind X7, соли баромадаш 2015 сол. мотор объем 2, коробкаш автоматик, сӯзишворияш танҳо бензин. истеҳсоли Хитой мебошад дӯстон. мошин бе ягон камбудӣ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. растамошка кардагии утилизатсияам дорад. мошин срочна пул дар кораш чиза. барои ҳамин хотир нархи арзон гуфтагӣ ки мефурӯшам. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи мошина 85 000 сомонаш мега. мошини хариди конкрет мебошад, боз иншоалло муомила мешавад. рақамҳои ватсапи соҳиби мошина дӯстон мондаги муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Насим Тиҷа метавонед салом расонед.
дӯстони азиз, хачибеки фурӯшӣ аз тарафи подписчикон роӣ карданд. Валиев Давлат роӣ кардааст. Зинда бошед дӯстои азиз. 97 сол 1997 дӯстон, 1997 сол ин дар монтаж хато шудагай. Мотор 1.6 коробкаш механика, газ плюс бензин кор мекунад. Мошин состоянияш бениҳоят хуб. Мотор, коробка, ходовой соз, чашкиёш варид надоранд. 4 та баллони пачка дорад. ҳуҷҷат ҳам дорад. Утилизатсия кардагӣ тайёр аст. Нафароне ки дӯстони азиз аз ноҳияи Ҳамадонӣ Хачибекхар бошед, 97 сол, дар ноҳияи Ҳамадонӣ нархи мошин 35,000 сомониш мегӯяд. Боз камтарак савдо мешавад. Марамат мошинхаро метавонед муроҷиат кунед. мошини навбатии мо дӯстони азиз ВАЗ 2110 мебошад. соли баромади 2004 сол, мотор 1.6, коробкаш механика, газу бензин кор мекунад. Мошин гуфтага дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 та баллони пачка дошавдааст. Дискҳои парастҳои газу бензин қарор дорад дар Душанбе. Нархи мошин 10500 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, документҳои солонааш ба анҷом расидагӣ, утилизатсия ҳам надоштааст. 10500 бо савдо мешавад дар рақамҳои 007 56 211 қад метавонед ба ҳамин рақамҳо қади дӯстон муроҷиат кунед. ҳафтумин мошини фурӯшиамон дӯстон дар навори имрӯза. Нафароне ки балечки мошини советский бошед, 2004 сол, мотор объем 1.5, коробкаш механик, сӯзишворияш танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. Бензини холӣ, коробкаш механик дӯстон, дискҳои парастҳои 4 та баллони пачка дорад. Кузуфаш тоза ҳай. нафароне ки дӯстон аз Калхозобод мақсад мошини арзон мехостед, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Нархи мошин 13000 сомониш мегӯяд. мошинхари конкретни мошин боз савдо мешавад. дар рақамҳои 207 37 77 72 қад муроҷиат кунед. документҳои солона дӯстон надоштааст. ҳуҷҷат утилизатсия надорад. нафароне ки мақсад мехаранд, хичон мераванд, ҳуҷҷатҳояшон мекунанд. муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, тангени фурӯшӣ роӣ кардан. соли баромади 2008 сол, мотор объем 1.1, коробкаш механик, сӯзишвориш гази холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. танген дӯстон, краскаш сафед, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша 14000 сомониш мегӯяд. боз савдо муомила мешавад дар назди ҳамин танген гуфтагай. документҳои солонааш буд шудагӣ. дар рақамҳои 901 20 90 07 муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шуморо инчунин мошинҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, метавонед дар ватсайи ман роӣ кунед. худохоҳ дар навори оянда ҳаракат мекунем, реклама карда фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмати калом барои даст гардон. каравани фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, 94 сол, мотор 1.6, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. дискҳои парастҳои қарор дорад. ин мошин дӯстон дар шаҳри Кӯлоб. нархша 19000 сомониш мегӯяд. дар масъалаи ҳуҷҷатҳои соҳибаш шеруна ҳеҷ қайд кардагӣ нестай. мақсад ки далши маълумотша аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. каравани парастҳои кузов универсал. нархи мошин 19 дар рақамҳои 988 17 06 97 муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак даҳумин мошини фурӯшиамон седани фурӯшӣ ҳастаи 93 сол, мотор объем 1.6, коробкаш механика, газу бензин кор мекунад. мошин гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23000 сомониш мегӯяд. документҳои солонааш пӯшидагиянд. хоб, дар рақамҳои 998 00 07 46 муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстон, подписчикон хоҳиш мекунем лайкҳоро по-образки бизем ва дар канали мо подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмати калом барои дастгириятон.
ина марҳамат дӯстон, нафароне ки мақсад каравани парастҳои мехостем бо нархи дастрас 97 сол мотор объем 1.6 коробка передачаи механик сӯзишвориш танҳо бензин кузовиш тозаҳак 11 ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагии тайёра срочно гуфтаги дӯстони азиз пулдакорай қарор дорад. Ин мошин айни ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар Калхозобод нархша 25500 сомониш мега. Каравани парастҳои дискҳои парастҳои 4 баллони пачка дорад. 25500 дар рақамҳои 938 10 1084 муроҷиат кунед. гуфтагии дӯстон 11 ҳуҷҷат дорад. мошин бе ягон камбудия муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас намоед. охирон мошини фурӯшиамон дӯстон дар навори имӯза Toyota Mark D астаи соли баромадаш 1996 мотор объем 2.5 коробка передачаи автоматик сӯзишвориш танҳо бензини холе автоматик қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нархи мошин 18000 сомониш мега. краскаш сабсафед. дар рақамҳои 931 6060 муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, зиндаву сарбаланд бошед. лайкҳоро пабраски бизанед. навори имзои ба анҷом расид. боз кадом маркаи мошин мақсад мехоҳед дар комментария бинависед. худохоҳ дар наҳои оянда ҳаракат мекунем, ҷойгирифт мекунем. хайр дӯстон, худоҳофиз.